Ассалому алейкум дӯстони азизи ман, хушомадед ҳама каса ба канали ман. Барои лайку подписатсия, барои комментҳои хубе ки менависен ҳаматонда раҳмат дӯстони азизам. Аз ҳаматон миннатдорам. Хушҳолам ки канали ман интихоб кардаген, дар омада тамошо мекунед. Иҷада камтарак меваги майда кардестам. 2 апелсин, 2 себ, 1-4 дуна олу, 1 нок, 2 банан, 1 манго гирифтам. Ба нами тарз ҳамаша реза карда мондам. Кадомида интерес набоша, шумоям ҳам хел тайёр кунен, ороиши хушрӯ мешава. Болошда физалис мондам, ягодкаи физалис. Да 2 влог пеш десерт тайёр кардагӣ будам, ба болоштам хали физалис мондагӣ будам. Якта хоҳарак савол додае ки апа физалис чияй? Физалис ин як намуди ягода ҳисоб мешава. Чи бо авашноишам ҳастай, 2 намудам хали физалис ҳастай. Ҳами гуглда зада бин хоҳарҷон меброяда суратош. Оз дар рӯи экрана мемонам бо суратша. Физалиси авашной ранги хали помидорчои чери ҳастай ко маззаи ҳам помидора мекуна. Физалиси ягодне боша агар маззаи олуи зардак мекуна, олучои зардаки майда ча ҳастай ком хали. И хоҳарак савол додак, ман ҷавоб додам дӯстони азиз. Медонам ки бисёриҳо ҳамаша медонанд, мефаҳманд. И барои намедонистагиҳо. Ҷавоби ман барои намедонистагиҳо буд. Чӣ намуд мевагие ки хонада доштам, ҳаваия реза карда инам хел ороиш додам. Ана иҷада боша пасдуҳои нави гирифтаги ма оз нишон метимтуна. Ини хали табақҳои ошкашӣ шаварм ай бозор гирифтен омадаем. Продуктагирӣ рафтам ба ҳамиёя дидиян маҳқулш дайшона. Якташда Душанбе Тоҷикистон навистагӣ, Кони Бодом, Бухоро, Ишда Ҳисор навистагӣ. Табақҳои хушрӯ хали чияй рангуш намерафтагӣ да хушроак бақувватакай. Байни хали менажница гирифтум. Инда мешава ки варенья гирен, оливки, донагиам гирифта меша. Ҳами чизе ки маҳқулайтона. Дӯстони азизи ма, иҷада интернет-магазини якта апаҷона барои шумо тавсия метиҳам ки инам хали посудаҳои беҳтарини хушрӯ мефурӯшанд. Инами табақҳои ошкашӣ ки шавари ма ай бозор овардан дар магазини ҳами апаҷон ҳастай. Ини креман ки оя ай ҳами апашка гирифтам, донагиракам ҳами апаҷон гирифтагиём. Качестваш беҳтарин, ай хушрӯи ай духтаро барои шумоам тавсия метиҳам. Дар кор боша гирен. Баъд дӯстони азизи ма, и апаҷон дар магазиншон курпача, болиш, стол, стул, посуда, постельное белье, баъд бо либоса, хулоса тамоми чӣ мефурӯшанд. Силкаи телеграм-каналшона, ами интернет-магазиншон дар телеграмай. Дар якум комментария мемонам, марҳамат дароянд подписатсия кунен, тамошо кунен магазиншона. Ягон чизои маҳқулитона мегирен. Магазиншон беҳтарин ай духтаро барои шумоам тавсия метиҳам. Баъд бисёр савол мешава ки шумо и қадар посуда мегиред, дар куҷо ҷо мекунед ҳамаи ия? Ҳами посуда ки боша ҷоша меёви хоҳарҷонои ма. Баъд пештара посудаҳо масалан гоҳташ мешкана, гоҳташ кӯҳна меша, безеб мешава. Ман мегирам ҳар кас да тақсим мекунам, метиҳам. Баъд бисёри посудаҳои бедаркори ма Тоҷикистон равон мекунам. Уҷада хай худоро шукр ҳавлии калон дорем. Чанд қадаре ки боша истифода мебарем. Иҷада салати свежи авашной тайёр кардестам. 1 дуна бодиринг дар курай, баъд зелени руккола, нимта лимон, нимта пиёзи сурх, баъд помидор иҷа 3 гирифтагим, не ки 2 истифода кардам. Инам хел ба нами тарз ҳамаша реза карда намак приправа мекунем, алараш мекунем.
инам хел салати авашноимон тайёр шудак. Баъд иҷада гречка ҷӯшондагиём, куриная грудка дастаи квазак пухтагиём, болошда намак, приправа. Иҷа шаварум айбади тренировка мебиёям, бам хали хӯрокҳои парҳезӣ мехӯрам. Вақти рӯза кушоида боша, ҳамин чизе ки тайёр кунам ҳавая мехӯрам. Барои ифтор борщ тайёр кардастам. Инам халдаде камтарак оливковое маслое рехта, ба ягон 250 грамм куриная грудкае реза кардум андохтум. Бирён мекунем. инам халкамтар гӯшта бирён карда, баъд як дона пиёз, якта сабзӣ, дута картошка, якта помидор ҳамаша кубикча реза кардум андохтум. Бо камакаки дига бирён мекунем. Приправаю зира андохтум дар дег. Намак меандозем. Намакша хабо мебинем каму зиёдша туғрӣ мекунем. Апаҷонои хоҳарҷонои ман борша ҳама ҳар хел тайёр мекунам. Ман тарзи тайёр кардани худма нишон додаистам. Кадомида ки маъқул бошад тайёр кунед, набоша не. Капуста рости гап наглаз гирифтагиум, намедонам грамша чанқа ҳастай нестай. Инам хал реза мекунем, меандозем дар дег. Баъд 2 дона свеклая айтёрка мегзаронему, меандозем. Ҳамаша алараш мекунем. инам хел дар дег 3 литр оба рехтум. И хӯрок ки ҷӯшидан гирифтак, обуш кам шуда рафтан мегираку. Баъд ширадора ки хушрӯ мебиёя, обшам туғрӣ мешава. Ҳамин хел 40 минут меиста, тайёр меша. Қарибги тайёр шуданашда, баъд зелен рехтум болошда. инам хел борщ тайёр шуд. Оли то вақти рӯзакушоя ним соати дига вақт ҳастай. Газа паст карда мондум, хам майда ҷӯшида меиста. Баъд иҷада ай пятёрочка продукта заказ кардам. инам хали сок гирифтам, 2 намуд шир гирифтам, сметана барои борщ гирифтам, ҳозир заказ кардам. Доставить кардам. То вақти рӯзакушоя гуфтам ку ним соати дига вақтай. Байни хали чи пирожный, 2 намуд пирожный гирифтам, ай пятёрочка ҳамаш. Пирожниёш беҳад ба маззае. Арезона ки хушрӯяй. тухм гирифтам. ине хали печеньяи асорти гирифтам, ба маззаи хушрӯяй. Кӯдакодам маъқул шудак, худмам дӯст медорам. сирок гирифтам, якчанд намуд. тамом, анамин буд хариди имрӯзаи ман.
тайёрӣ ба ифтор дастархон соз кардестам. инам халчойник да чойи сиёҳ дам кардам, графин да об гирифтам, стакана да сок гирифтам. ҳозир боршам да косаҳо мебардорам, мешинем, ифтор мекунем. гулакома чангакош нашушта об дода бо пештрезада ҷокада мондам. баъди гула шушта мондан ҳам видуш хушрӯ мешава ё ҳам ҳавои хоная чӣ қадр тозаи хушрӯ мекуна. ана инуш боша бо дигар рӯзи ифтораи дастархон соз кардестам. Тарелкада печения гирифтам, салати свежаи тайёр кардам, болошда оливки мондагиё. баъди ҷада картошкаю ношки бирён кардам, пешшуда помидори чери мондагиё. ҳами масалан ҳамаи пухтупазоя камкамакӣ навор накунӣ, агар баъди тайёр шуданаш ба и влога намедонӣ ки ба чӣ пур кунӣ. тарзи тайёр карданша нишон надодам, вақтум камтарак буд, бо ҳам да каналум бисёрай. баъди тайёр шуданаш баъд видео кардам. иҷада хаме ваги майда кардагим аввали наворда нишон додам. шиштем ҳама каса ифтор кардем. худоҷон рӯзаи намозе ки мехонему мегирем ба даргоҳаш қабул куна. худоҷон гуноҳамона бахша, ина рамазона ду рӯза ки дига мондаи тамом мешава. рамазони пурфайзу пурбаракат, рӯзои калта вабше гушнаям намешудем. хай худоҷон рӯзаи намозе ки хондему гирифтем ба даргоҳаш қабул куна. худоҷон гуноҳамона бахша, ба рамазонои дигар бо расонамона. тағоҷоном хабаргирӣ омадагӣ буданд. инам хали як коробка кулчаҳои дедонӣ гирифтен омадем. кулчаҳои бамаза ки мулоимак буд. иҷада мақсуҷон кати прогулка бромаде. соати 3:30 да парикмахер запис кардагимша. соати 3 ҳамиҷа шудем. омадам ки қабул накард, гуфт ки не ним соати дика гарде баъд биёе. гуфтак одам дорум. баъд рафтем детский мир. уҷа дромадем, якта кросовкича гирифтумша. баъд бо мошинчода ягарак бозӣ кард. вақт соати ами мӯи сарпаскунӣ омадак. ина омадем ҳозир мӯи сарша паст мекунам, баъд мерем хона.
инам халмуи сари бачаҷон ма паст када шудем. Аку тарафи хона рафтеста будем ки раҳда кефсия дидак. Ма як кики бар кефсия кики мега. Рафтем кики гуфта ха гиря кадак бо дуро вардым ша инамҷа шиштай хай хурдаестай бачаҷонам. Шкамакша сер мекна баъд мехезем мерем хона. ана иҷада боша бо дигар рӯзаи меҳмонӣ омадагием. Янгам хӯроки тоҷикӣ тупа тайёр кадаем. Файрод кадак муна омадем. Иҷа якум шӯрбо кадагӣ буд ба тупа. Тағоҷонум омадагӣ будан. Хай ҳама каса шиштем хӯрдем рӯзомона кушодем. Хела шиштем то соати 12-1 шаба. Баъд рафтем хона. Да ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. Хайр дӯстони азизи ман. Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо ва шумо боша то навори оянда. Ҷонёча Масуд куҷо рафсуди? Хона? Хона рафсуди? Дадаш кани? Дадаш магазин ромадана?